ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошед моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. чемпиони вазни 61 кг UFC Шон Омели ваъда медиҳад ки дар реванш бо Мераб мо шуморо сатҳи нави гӯштини ӯ интизор аст. Биёед суханҳои Омелиро гӯш мекунем. ин суханони ман ба монанди таъриф менамоянд, лекин ин гуна нест. имрӯз дар тамринҳо ман чунон зиёд гӯштин тамрин кардам ки ҳатто дар тамоми лагери тамринии пеш аз якум муҳориба ин қадар тамрин кардагӣ набудум. медонам ки ин суханони ман фантастикӣ менамоянд, лекин имрӯз ман 7 раунд 6 дақиқагӣ бо варзигарони сахт танҳо гӯштин гирифтум ки дар лагери гузашта ман ягон маротиба ин корро карда наметавонистум. ман медонам ки аз гӯштине ки дар якум муҳориба нишон додам зудтар гӯштин гирифта метавонам. дар якум муҳориба бо Мераб ман гӯштини худро ба пуррагӣ нишон дода натавонистум. Мераб ҷанговари хуб аст, ӯ ҷанговари сахт аст ва айни замон ӯ бузургтарин ҷанговари вазни 61 кг дар таърих аст. барои ҳамин агар ки ман ба муҳориба баромада ӯро ба нокаут равон кунам, пас ман кӣ мешавам, гуфтааст Омели. хотиррасон мекунам ки дар якум муҳориба Мераб бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда буд ва акнун реванши онҳо рӯзи 7 июн дар турнири UFC 316 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. дӯстон, чӣ гуна ки медонед мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати Шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. дар ин ширкат шумо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. рақамҳо дар рӯи экран. ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. шаби гузашта дар шабакаҳои иҷтимоӣ байни ду топови ҷангори вазни сабук Педи Пимблед ва Арман Царукян муноқиша шуд ки ҳамаи кор аз суханони Пимблед оғоз шуд. ӯ оиди Арман чунин суханҳо гуфт: дар топ 10 ягона шахсе ки аз 35 сола ёштар аст ба фикри ман танҳо Арман Царукян аст. ӯ як кӯдаки бойбачаи эркачае ҳаст ки ҳамаи чизро падараш ба ӯ тайёр карда овардааст. пеш аз муҳориба бо Ислам ӯ осеб надошт. ӯ танҳо ки тарсончак аст. ана ту кӣ Арман? Тарсончаки майдача. Дана Вайт дар интервю ӯро танқид кард. вақте ки аз ӯ пурсиданд ки оё Арман довталаби асосӣ мемонад ё не, ӯ ҷавоб дода гуфт ки не, ӯ бояд ки ҳамаи корро аз сар оғоз кунад. барои ҳамин Арман, ту тарсидӣ, ту ва ҳамаро ифлос кардӣ, гуфтааст Пимблед. ва Арман дарҳол ба ӯ ҷавоб дода чунин суханҳо навишт. ин суханҳоро шахсе мегӯяд ки ба ӯ аз ҳама роҳи осон барои ба топи UFC шомил шуданро доданд. танҳо ба хотири лаҳҷаи хандовар ва прическаи стили Battles. мард шав ва ба ман визов деҳ агар ки Майкл Ченлерро шикаст дода тавонӣ ва мебинем ки кадоме аз мо дар октагон вақте ки мо во мехӯрем масхарабоз, навиштааст Царукян. ногуфта намонад ки Педи Пимбледро муҳориба зидди Майкл Ченлер аллакай шаби ҳамин шанбе ба якшанбе интизор аст ки муҳорибаи онҳо дуюм муҳорибаи асосии турнири UFC 314 хоҳад шуд. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем Пимблед довталаби асосӣ барои камарбанд шудан мехоҳад ва ҳамин гуна таваҷҷӯҳи Арманро ба худ ҷалб карда тавонист, чунки ин нақшаи Пимблед аст. ман Ченлерро дар давоми 2 раунд шикаст медиҳам ва баъд ният дорам ки бо ҷанговарони топ 5 Чарлз Оливера ё ин ки Ҷейсон Гейҷ ҷангум. ана дар соли 2026 бошад барои камарбанд, чанд рӯз пеш гуфта буд Пимблед. ва дӯстон, бинед ки чӣ қадар Педи Пимблед зуд ба пеш рафта истодааст. ва биёед ба ёд меорем ки чӣ гуна рӯзи 28 феврали соли 2023, яъне 2 сол пеш, Нурулло Алиев ба ӯ визов дода буд. Алиев дар Твиттер навишта буд ки оиди муҳорибаи ман ва Педи чӣ фикр доред? рафтем UFC, Шон Шелби, Дана Вайт, навишта буд Нурулло. ҳамон вақт дӯстон, Педи Пимблед ҳатто дар рейтинги вазни сабук набуд. акнун ӯ рӯзҳои истироҳатӣ меомадагӣ яке аз довталабони асосӣ барои камарбанд шуда метавонад. ба фикри худи шумо дӯстон, дар оянда Нурулло Алиев бо Педи Пимблед дар октагон вохӯрда метавонанд ё не? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.